дастовардҳои варзишгарони кишвар дар даврони соҳибистиқлолӣ рӯз аз рӯз афзун мешавад. Фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе макони истиқболгирӣ боз як парчамбардори меҳан гардид. Ҷудокори тоҷик Сунатро Лоиқов баъди ба даст овардани медали нуқра дар ҷоми Осиё 2021 миёни ҷавонон ба ватан баргашт. ӯро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳаи варзиш, хешону наздикон ва ҳаводорони зиёди гӯштани ҷудо гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои 14-16 майи соли равон дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қозоқистон мусобиқаи ҷоми Осиё 2021 миёни ҷавонон бо иштироки 159 варзишгар аз кишварҳои қурраи Осиё баргузор шуд, ки дар он дастаи мунтахаби Тоҷикистон низ дар ҳайати 6 нафар варзишгар иштирок кард. Дар ин мусобиқаи бонуфуз ба Сунатро Лоиқов муяссар шуд, ки соҳиби нишони нуқра шавад. Сунатро Лоиқов дар вазни 81 кило рақобатро дар даври аввал муқобили ҷудокори мизбон Бекзат Таугалиев оғоз кард. Дар суннаҳои аввали қуввозмоӣ ҷудокори тоҷик бо иҷрои усули овчигарӣ имтиёзи вазаре ба даст овард ва онро то охир ҳифз намуд. ҳамин тариқ Сунатро ғолиби ин рақобат гашт ва ба даври чоракниҳоӣ роҳ ёфт. дар даври чоракниҳоӣ варзишгари мо боз ҳам бар намояндаи мизбон ин навбат Батирхан Сакенов бо истифода аз шеваи масутеми вазда ва иҷрои усули зебои уранаге пирӯз гашт. Сунатро Лоиқов дар даври нимниҳоӣ ҷудочии кишвари Қирғизистон Абдулло Ҷалолиддиновро бо иппон мағлуб кард ва ба даври ниҳоии мусобиқот рохат гирифт. мутаассифона дар мубориза барои нишони тиллои мусобиқа аз чемпиони ҷаҳон миёни ҷавонон дар соли 2019 ҷудокори пуртаҷрибаи мизбон Аян Байгазӣ шикаст хӯрд ва бо медали нуқра сарфароз гашт. мо баъд аз ин қуввозмоиро тамошо карда мо камбудиҳоро албатта гирифтем. мо бо мураббии Рауф Ҳукматов мо аз пай ҳамин кор мекунем дар ин камбудиҳо. хеле хурсанд ҳастам, ки сазовори ҷои дуюм шудам. боз машқҳои худро дучанд карда мусобиқаҳои сатҳашон боз баландтар сазовори ҷои намоён шудани ҳастем. феълан Сунатро Лоиқов таҳти роҳбарии мураббӣ Рауф Ҳукматов дар толори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаи мунтахаб тамрин мекунад. барои Сунатро Лоиқов ин аввалин медали нуқра аз ҷоми Осиё миёни ҷавонон маҳсуб мешавад. дар ҷоми Осиё варзишгарони дигари тоҷик Муҳаммадсолеҳ Қувватов, Қурбоналӣ Бозоров, Ғаниҷон Ғаниев, Ҳайдаралӣ Шоев ва Эмомризо Анварзода натавонистанд, ки соҳиби медал гарданд.